пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ҳар як аз фарзандони одам хатокунанда мебошанд, яъне тамоми фарзандони одам гуноҳ содир мекунанд. шумо инсон буда наметавонед агар амали гуноҳ содир накунед. агар шумо гуноҳ намекардед, пас малоика мебудед. агар шумо хатокор намебудед, ҳоло инсон неву балки малоика мебудед, чунки танҳо малоикаҳо гуноҳ намекунанд. ва ҳамчун инсон шумо наметавонед ба он сатҳи мукаммале бирасед ки амали гуноҳ содир накунед. ин номумкин аст. ту инсон ҳастӣ ва гуноҳ кардан хосияти инсон аст. инсон наметавонад ки гуноҳ накунад ва ин дар ҳақиқат чунин аст. ва ин айнан он чизе аст ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ҳар як аз фарзандони одам хатокунанда мебошанд, вале баъд чӣ? агар ҳар як инсон гунаҳкор бошад, пас ҳамаи мо баробар ҳастем? На. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар давоми ин ҳадис мегӯянд: ва беҳтарини хатокунандагон, яъне аз хатокорон беҳтаринашон ҳастанд. сатҳи хубтари онҳо ҳаст, яъне дараҷаи гунаҳкорон вуҷуд дорад. аз ин бармеояд ки гунаҳкорон баробар нестанд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ва беҳтарини хатокунандагон, мо ҳама хатокорем, вале дараҷаи беҳтарини хатокорон ҳастанд ва беҳтарини хатокорон ин тавбакунандагон мебошанд. инобат кардан, тавба, ин роҳи ҳал аст. ин ягона роҳи халосӣ аст. ин ягона чораи пок шудан аз гуноҳҳои содир кардаамон мебошад. чораҳои дигаре вуҷуд надорад. роҳи халосии дигар вуҷуд надорад ғайр аз роҳи тавба. ва айнан аз ин хотир тавба барои мо ҳамчун амали матлуб нест. тавба ин амали ғайриихтиёрӣ аст. тавба кардан амали ҳатмӣ ва фарз аст, на ин ки амали хоҳам ё нахоҳам. тавба кардан зарур мебошад барои ҳар як фарди мусалмон ва барои ҳар як инсон. тавба он чизе аст ки мо бояд онро иҷро бикунем. он барои мо ҳамчун амали матлуб нест. вақте медонем ки ҳамаи мо гунаҳкорем, вақте медонем ки ҳар яки мо нофармонӣ мекунем аллоҳ субҳанаҳу ва таъаларо, ва ягона роҳи халосӣ аз гунаҳкорӣ ин худро пок кардан ба воситаи тавба мебошад. ана ба чӣ хотир аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба мо тавба карданро мефармояд: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ва эй муъминон, ҳама якҷо ба даргоҳи аллоҳ тавба биёваред, ҷамиан, ҳама якҷо, агар бихоҳед ки аз ҷумлаи наҷотёфтагон бошед. аз он чӣ розиятон додем, дар роҳи аллоҳ садақа кунед, пеш аз он ки яке аз шуморо марг фаро расад ва бигӯяд: эй парвардигори ман, чаро марги маро андаке ба дертар наяндохтӣ, то садақа диҳам ва аз шоистагон бошам.